болоравии нархи тухм дар бозорҳои Тоҷикистон дар як моҳи ахир харидоронро нороҳат кардааст. Садафмо 10 соли ахир ба тиҷорати тухм машғул аст. бо болоравии нарх баҳси харидорон бо ӯ авҷ гирифтааст. Ӯзбакистонда ини хенарха, Ӯзбакистонда ин хенарха. Шумо қати баҳс мекунед? Баҳс мекунанд, аз треномона мегрезонанд, рӯзаш мебиям 30 сомон гуфта мефурӯшед. Харос мегам вайора қимата мисол аму камбағал амози амира харида наметонам. Аввал мехарем. дар як моҳи ахир як бастаи тухм ки 30 дона дорад дар бозор аз 27-28 сомонӣ то ба 30-35 сомонӣ расидааст. 35 мегум 33 ша метим. Агар 30 битим ҳичим намемонава на шикастагӣ ва скотч кочата вакина. соҳибкорон мегӯянд онҳо тухмро аз корхонаҳои паррандапарварӣ ки ҳоло таъмингари аслии бозоранд бо нархи арзон намегиранд. ҳозир вобаста ба ҳама пастафши ки ба ҳамо чи ай ауҷо агар як дирам қимат кинан ин 4 дирамаш қимат мена. бархе аз тоҷирон болоравии нархро ба шурӯи фасли сармо ва афзоиши хароҷоти корхонаҳо рабт медиҳанд. барои фабрикаҳо дар мери ҳамаш як гапай фақат барои хӯрокаи мурғошон. дастурхони ҳар як оила дар Тоҷикистон махсусан субҳ бе тухм нест. тухм яке аз дастрастарин мавод маҳсуб меёфт ва болоравии нархи он сокинонро нигарон кардааст. зиёд мехарем дохода мепазем метем калониам мехӯрам мегиред маҷбур шудед мегиред кор мефармед. соли 2018 хабари манъи воридоти тухми мурғ аз хориҷ ба Тоҷикистон расонаӣ шуд. мақомот гуфтанд ширкатҳои ватанӣ ба қадри кофӣ тухм истеҳсол мекунанд ва зарурат барои ворид кардани он боқӣ намондааст. ҳоло мақомот расман маҳдуд шудани воридоти тухм ба кишварро рад мекунанд. онҳо мегӯянд худи соҳибкорон воридоти онро кам кардаанд. дар соли 2019 воридоти тухм 175 тонна коҳиш ёфтааст. 2019 ман чӣ хеле қаблан қайд карда набуда будам 552 миллиону 472 ҳазор дона тухми ғизоӣ дар дохили ҷумҳурӣ истеҳсол шудааст ва инчунин 332 миллион зиёда аз 32 миллион дона тухми ғизоӣ аз хориҷи кишвар ворид шудааст ва ин таъминоти ба ҳар як нафар аҳолӣ агар мо 8 миллион аҳолии кишвар ина ҳисоб кунем 77 дона тухм рост меояд дар як сол. ба иттилои мақомот дар як соли ахир шумори корхонаҳои паррандапарварӣ дар кишвар аз 80 ба 137 адад расидааст. ҳоло ин корхонаҳо 80% тухми мавриди ниёзи мардумро тавлид мекунанд. дар ҳар сурат тухм барои бисёре аз сокинон яке аз маҳбубтарин субҳона ё ғизоҳост. маҳз аз он занон хӯришу пухтаниҳои хеле зиёд омода мекунанд ва болоравии нархи тухм албатта ба буҷаи ҳар хонавода метавонад таъсири бад расонад.